салом дустони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хубу саломат ҳастед. Чӣ хеле ки мебинед видеои имрӯзаи мо аз берун сар мешавад. Иҷа боша мо кати Мансур камтарак плашаткаи берун омадем бозӣ кардем ва баъд ҳамин пеш плашаткада ярмаркаи мевагию сабзавот ҳам хеле чизо будааст. Баъд гуфтем як бора ягон мевагӣ мегирем, баъд насибхона мерем. хонада камтар кор бисёр, баъдан иншоаллоҳ камтар пухтупаз мекунем. Чанд қабл влоги хонагӣ нашуда буд, имрӯз бошад як влоги хонагӣ мешавад. ин ярмаркае ки мебинен сабзавот, мевагӣ нам хеле чизо ҳастай бо нархи арзон. Ба ҳам нами деҳқону хучон мебиёранд мефурӯшанд, ҳам нархаш арзонай, ҳам сифаташ нағзай. хел маззашам ай магазино фарқ мекунад. нам хеле иҷа боша Мансур нами мандарина дидам, хеле бетоқатӣ кардистай. беҳад мандарина нағз мебинам, намедонам хиёли туб мекарда бошад, чӣ мекарда бошад ки хӯрданша уқад нағз намебинам, намехӯра, наметуна хӯрдава. Не ки ҳамин дар куҷое ки мандарина бина тамом бояд гирӣ вайда, намешава нагирӣ. خلاص нам хеле дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед, тамошо кунед. насиб ҳозир мерем хонада самбуса мепазем, боз ягон намуд салат. чӣ хеле ки гуфтам камтарак имрӯз серкорем. нам хеле иҷада асалам будай, ма асалане ки якум бор дидам. кадуи корейский бо капусти корейский ки ҳами кимчи ба ҳами тайёр мекунанд. нам хеле чизо. ана иҷа бошад чеснок тоза кардистан. ҳаво бошад дӯстони азиз беҳад мода хунук, барфу борон набордай, не ки хунуки хушк, беҳад хунукай. ҳозир боша офтоб камтар буромадагӣ, ҳамин абетиё камкам меброяду, дигар бегаҳ саҳараш хунукай. нам хеле чизом нагирифтем, майда тарафои хона мерем, соатам 2:30 шид. иҷа боша мағозаи косметика кати Мансур иҷа умуман дуромада намешавад. خلاص нам хеле озӣ тарафои хона мерем, бо иншоаллоҳ ки давоми влог мона хонада давом метем. ина дӯстони азиз, мо расидем хона. инам иҷа доми мо. дар дасти Мансур бошам хеле дута мандарин сар наветия қабидаги и коти берунай, дари берунда бо хонада бо кот астай. иҷа боша фақат чизои мо, мошини дадаш, мошини Мансур бо як коляскаш. иҷа хеле гараҷи мо бигем, фақат чизои мо модаги. биё мандарину тагирам Мансур. ҳозир мефурӯем, хона мерем. хонада як гала кормура ждат карда истодай ки кай мехат. навидан алакай уже хес алакай хонаро шинохта кардаги медона кадом шай. биро канира ман бинам. оста кадом шай хонамон кадомаш. ана инҷа ку хонамон Мансур, ана хеле бо кот дорам. ина бинен ҳамаи даро нам хеле кота мезаниву медроем. ина бинен пешай ма медрояе. намхе омадем аввал Мансур пакетарам хе гирифт. кушодин банан гирифта хӯрдистай. ба маззаи Мансур? яке фураша намхе банан мегира мехӯра. ҳозир боша ман мехесам ай қафои кор. иҷа дар кухни як гала кормура ждат кардистай. вай мондам. ина иҷа чизои салата мондам. ҷӯшидастай. ҳозир боша салат мекунем. хамири самбусарам шӯридагӣ самбуса мекунем. агар ки вақтам шава чӣ мекунам, ягон намуд авқот мекунам. агар ки нашава хай не мебинем да вақта нигоҳ карда.
خیلی دوستان عزیز، بازی باشه من самбуса را سر میکنم تا آخر ویلوگ با ما باشید و تماشا کنید. دوستان عزیز اینجا باشه самбуса تیار کنی سر کردیم. من خمیر شبکیم یک چند روز پیش تیار کردم موندگی بودم در مرزیلنیک заморозка کردگی بودم. او دو فکی самбуса کرده بودم. самбусаи деги видеоша партофтагим, касе ки тамошо накарда бошад дар ин тамошо кунед. Дар дег самбуса карда будем, беҳад ба маззаи нағз омад. баъд ҳозир ҳами хамири зиёди кардагиша гирифтам, нам хеле рост кардастам. ҳозир боша самбуса мекунем. اینجا باشه چوبی که самбуса میکنیم ما عینیده تیرک میگن، نمیدونم شما چی میگین. ما تیرک میگیم. تیرکی منم خیلی майда ҳакай рости Кореяда ма якчанд бор кофтам ки ҳам хеле чӯбои дарозе ки самбуса рост мекунӣ, манту мекунӣ ҳавайра ёгам охилин наёфтам. якчанда ёфтам, камтар калон будане ки ғафс буд нашид айвайда ҳами майдак соз гуфтамам хел ҳами кати рост мекунам. аз волачома майда мегирам, хай соз мебиёяд. не ки кати тираки калон боша о хеле кати сустарак ая, не ки хайки нест гар кор мекунем ҳами кати як бало мекунем рост мекунем. инҷа боша овози мансур нам хел бозӣ кардастай. سخن‌های تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. سخن‌های تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. کی بی مادر همه خوار است، تو باور میکنی یا نه؟ کی بی مادر همه خوار است، تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم، سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ تو امشب آمدی خوابم، سرم را سیله کردی. تو امشب آمدی خوابم، سرم را سیله کردی. زیدی داری تو من شادم، تو باور میکنی یا نه؟ زیدی داری تو من شادم، تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم، سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها، تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم، تو باور میکنی یا نه؟ تو باور میکنی یا نه؟ тамошобини азиз, чӣ хеле ки мебинед инҷа хамири самбусаи мо тайёр шуд. рӯғанам кардем. ҳозир боша якта печонда мегирем. ва ҳаминҷа тамошобини азиз, дугонаҳо мехоҳам як секрети самбусаро ки ман худам рости нафаҳмидам ҳамира шумода гӯём. вақтое ки дар тоҷикистон будем мо баъд мешидем қати қайсингалам самбуса мекардем да ягон маърака, ягон меҳмонӣ мешид. умуман гӯем ами тоҷикои худмон ягон маъракаҳошона, ягон меҳмониҳошона бе самбуса намегзаронанд. самбуса чизи ҳатмияй. баъд мешидем самбуса мекардем. қайсингали ман вообще самбуса пазизурам да. самбусаи зур мепазанд. беҳад самбусашон ба маззаи. баъд мара фақат мегуфтанд ки
мобайни самбусара бисёр зер накӣ. Мобайнаш агар ки бисёр мобайнша зер мекардаи қабат намедодай. Барои ями резонаки қабатин самбусаи қабатин шуданаш бояд бисёр мобайнша зер намекардай. баъд ҳам хеле мегуфтан хеле мобайншам зер накарда рост кардан намешаду. ҳаракат кунен, мегуфтанд ки мобайнша бисёртар рост накунен ки қабати хушрӯ биёяд. Хеле дӯстони азиз, як совет ай тарафи қайсингили ма барои шумо ҳатман ами кора кунед. Ма рости кае ки самбуса кунам, инами гапи қайсингилам ба ёдам мераса, мобайнша бисёр рост намекунам. Не ки ростай ҳами гап. Ма аҳамият додагиам, чанд бор ҳами мекунам, мобайнша бисёр рост мекунам, қабати хушрӯ намебиёяд. Вақте ки мобайнша бисёр зер накардам, қабати хушрӯ мебиёяд. Ана иша боша, ҳозир мебинем ки чӣ хел мебиёяд. ана иҷа боша, дӯстони азиз, самбусои мо тайёр шуда. Намхел сирха ки қабати хушрӯ омадан, ҳамаша пухтам гирифтам ва ҳозир боша бо давоми коромона мекунем. То охири влог бо мо бошеду тамошо кунед. тамошобини азиз, иҷа боз тортам кардем. Имрӯз бигем холаи ҳамакора шудем. И торта коришкоша дина тайёр карда монда будаму ҳозир осонак намхел кремша тайёр карда крем кардам, тамом. Торти медовый. дӯстони азиз, мо дар соат 7:30 бегаҳ шудем. овоза бинен, инам хеле камасҷаҳо ҳар намуд мевагиву сабзавотӣ гирифта ами мобайни домо мегарданд, баъд одамо мехаранд. овозша бинен чӣ хел баландай. Мансур нав хоб рафта буд ки намхел овози амида бедор шуд ва ҳозир боша вақти омадани дадашам шуд. ами байдои якчанд минут бояд биёянд. мурам коромона тамом кардем ва ҳамиҷа ҳамроҳи шумо хайрухош мекунам. ташаккури зиёд ки то охири влог бо мо будед, тамошо кардед, видеои моро дастгирӣ мекунед. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ташаккури зиёд ва боқӣ саломату сарбаланд бошед дӯстони азиз. то наворҳои дигар, худо нигаҳдор.